дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. Путин дар тамоси телефонӣ бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сабаби наомаданашро шарҳ дод. ғолибони зӯрозмоии ҷашнӣ дар душанбе маълум шуданд. 1 сомонӣ барои 1 кило тиллои сафед дар вилояти Суғд арзиши пахта боло рафт. қонуни нави Толибон дар донишгоҳҳо ва ҳушдор ба духтарону писарон. коргар дар кор, на ҷинояткор. Вокуниши роҳбари вилояти Москав ба куштор дар Сергиев Посад. тақозои тӯфонӣ: Амрико нафти Русияро мехарад. президенти Федератсияи Русия Владимир Путин бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон суҳбати телефонӣ анҷом дод. Ба далели афзоиши гирифторони коронавирус миёни атрофиёни кишвардори Русия, ӯ тасмим гирифтааст, ки ба худ инзиво равад. пас аз расонаӣ шудани хабари ба карантин рафтани Владимир Путин, ӯ бо ҳамтои тоҷики худ суҳбати телефонӣ баргузор кард, хабар медиҳад Кремл. Бинобар иттилои манбаъ, зимни суҳбат Владимир Путин ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гуфтааст, ки дар нишасти сарони кишварҳои узви Созмони ҳамкории Шанхай ва Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ бевосита иштирок карда наметавонад ва танҳо тариқи онлайн ба кори ин саммит пайваст мешавад. Президенти Русия сабаби наомадани худро ба афзоиш ёфтани ҳолатҳои гирифтории атрофиёнаш ба бемории коронавирус рабт дод. қаблан интизор мерафт, ки Владимир Путин бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз Тоҷикистон боздид кунад ва оғози сафараш ба Душанбе аз 15 сентябр дар назар буд. дар шаҳри Душанбе ғолибони мусобиқаи байналмилалӣ дар риштаи куштии миллиро, ки бо иштироки намояндагони 13 давлат баргузор шуд, муайян намуданд. Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон мегӯяд, дар мусобиқаи куштӣ бахшида ба 30-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Наврӯзгоҳи Душанбе паҳлавонон аз Беларус, Гурҷистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Озарбойҷон, Русия, Тоҷикистон, Туркия, Украина, Ӯзбекистон, Фаластин, Ҳиндустон ва Ирон зӯрозмоӣ карданд. Кумитаи миллии олимпӣ афзуд, ки зӯрозмоӣ дар вазнҳои 60, 70, 80, 90 ва ҷамъ 90 килограмм миёни мардон ва вазни 65 кило миёни бонувон ҷараён гирифт. ба ғолибони ҳар 6 вазн шоҳҷоиза автомобил, ба барандагони медалҳои нуқра $3000 амрикоӣ ва ба барандагони медалҳои биринҷӣ $1500 амрикоӣ тақдим гардид, омадааст дар иттилоия. миёни бонувон ҷойи аввалро Камила Бобурова аз Русия, ҷойи дуюмро Шоҳида Қаландарова аз Тоҷикистон, ҷойҳои сеюмро Ҷонона Назарова аз Тоҷикистон ва Жанара Кашкин аз Қазоқистон гирифтанд. миёни мардон бештари ҷоизаҳоро паҳлавонҳои Тоҷикистон гирифта, 1 нафари паҳлавонҳо аз Русия ва Ӯзбекистон соҳиб шуданд. масъулони ҳукумати вилояти Суғд дар баробари ба 1 сомонӣ афзудани чидани 1 тилло пахта дастур доданд. ҷамъоварии ҳосили пахта дар хоҷагиҳои пунбапарварии Суғд умдатан дастӣ сурат мегирад. имсол маъракаи пахтачинӣ дар вилояти Суғд бо ҳузури раисони шаҳру ноҳияҳо ва ҳатто раиси вилоят дар миёни пахтачинон шурӯъ шуд. санаҳои 10-12 сентябр аз аксҳое, ки масъулони матбуотии ҳукуматҳои шаҳру навоҳии вилояти Суғд нашр намуданд, дида мешавад, ки роҳбарони ҳукумати шаҳру ноҳияҳо бо либоси саҳроӣ ба пахтачинӣ баромаданд. чандаст бо оғози мавсими пахтачинӣ, ки асосан фасли тирамоҳ наздик ба сардиҳои зимистон, кормандони соҳаи буҷавӣ аз ҷумла омӯзгорони макотиб ба чидани пахта ҷалб мешаванд. солҳои қабл ҳаққи заҳмати кормандони кироя барои чидани 1 кило пахта 70 дирам муқаррар шуда буд. аз ин ҳисоб 20 дирамро андознигоҳ медошт ва 50 дирам ба дасти пахтачин мерасид. бинобар иттилои дарёфтӣ, соли ҷорӣ ҳаққи кормандони кироя барои чидани 1 кило пахта ба 1 сомонӣ боло бурда шуд. манобеи аз идораи кишоварзии Суғд дар суҳбат ба Спутник Тоҷикистон гуфтанд, ки дар бораи баланд бардоштани ҳаққи кори пахтачинҳо Раҷаббой Аҳмадзода, раиси вилояти Суғд дастур додааст. ду рӯз қабл Раҷаббой Аҳмадзода, раиси вилояти Суғд, ба шаҳри Конибодом ба хоҷагии деҳқонии Мадина сафар намуда, ҳамроҳ бо деҳқонҳо ва коргарони хоҷагӣ пахта чиданд. ҳангоми ин сафари худ раис ба хоҷагидорон барои ба 1 сомонӣ расонидани ҳаққуз заҳмати чидани 1 кило дастур доданд, гуфт манбаъ. як омӯзгори мактаб аз ноҳи Бобҷон Ғафуров гуфт, соли гузашта ҳаққу заҳмати чидани 1 кило пунба 70 дирам буд, вале бо таваҷҷӯҳ ба пардохти андоз 50 дирам ба дасти пахтачин мерасид. агар ҳоло 1 сомонӣ шуда, пас барои ҳар 1 кило пахтаи чида шуда 80 дирам ҳақ хоҳанд дод, афзуд ҳамсӯҳбати Спутник Тоҷикистон.
вазорати маорифи толибон гуфтааст ки занону мардон дар саҳни донишгоҳҳо бояд аз ҳам ҷудо бигарданд. вазорати маорифи толибон нақшаи наверо барои синфҳои занона ва мардона таҳия карда гуфтааст ки синфҳои донишгоҳӣ бояд байни духтарон ва писарон бо оинаи махсус ҷудо карда шаванд. хабар медиҳад Спутник Афғонистон бо истинод ба Муҷоҳид Андаробӣ. дар моддаи 7 низомномаи таҳсилоти олии толибон барои донишгоҳҳо омадааст ки мардон ва занон бояд дар саҳни донишгоҳ аз ҳам дур бошанд. гуфта мешавад ҳангоме ки духтар ва писар дар ҳоли суҳбат паҳлӯ ба паҳлӯ дида шаванд мавриди бозпурсӣ қарор гирифта дар сурати исботи робитаи номашрӯъ ба додгоҳ кашида хоҳанд шуд. қаблан роҳбари ин вазорат шайх Абдулбоқӣ Ҳаққонӣ гуфта буд ки баҳс дар бораи низоми таълими омехта дар донишгоҳи ин кишвар ба охир расидааст ва ӯ дар бораи асаргирии низоми маориф бо чанд тағйироти ҷиддӣ дар доираи шариати исломӣ сухан меронд. донишҷӯён дар саросари Афғонистон бори аввал пас аз ба сари қудрат омадани толибон ба донишгоҳ баргаштанд, аммо ин дафъа донишҷӯёни духтару писар бо гузоштани парда ё тахта аз ҳам ҷудо дарс мехонанд. ҳамчунин занон бояд 5 дақиқа пештар дарсҳоро тарк кунанд то ҳангоми тарк кардани донишгоҳ бо мардон мулоқот накунанд. роҳбари вилояти Москав аз ҷинояткорӣ миёни муҳоҷирон интиқоди шадид карда хостори ихроҷи хориҷиёни қонуншикан шуд. Андрей Воробьев, роҳбари вилояти Москав, дар ҷаласаи фаврӣ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҳолати марбут ба куштор дар минтақаи Сергеев Посадро баррасӣ кард. Воробьев хотир расон намуд ки теъдоди аз ҳама зиёди муҳоҷирон маҳз дар Москав ва вилояти Москав кор мекунанд. ӯ изҳор дошт ки воқеан барои минтақа қувваи кори зарур аст ва бисёри муҳоҷирон ба Русия меоянд то маблағ кор кунанд, оилаҳояшонро таъмин намоянд. аммо онҳое ки қонунро вайрон мекунанд бояд аз ин ҷо хориҷ карда шаванд. барояшон дар вилояти Москав ҷой нест, таъкид намудааст Вали. роҳбари вилоят иттилоъ додааст ки дар кӯтоҳтарин муҳлат ҳамаи маконҳое ки таҷаммӯи муҳоҷирон дида мешавад мавриди санҷиш қарор мегиранд. ин таъкиду дастурҳо барои санҷиш дар ҳолест ки ахиран дар ҷангали минтақаи Сергеев Посад ҷасади зани 67-соларо ёфтанд. бо иттиҳоми таҷовуз ба номус ва куштори ин зан 2 муҳоҷир аз Тоҷикистон боздошт шуданд. феълан назари муттаҳамон ва ё ҷониби ҳимояашон дар бораи иттиҳоми эълон шуда маълум нест. Блумберг менависад ки мақомоти полоишгоҳҳои амрикоӣ дар ҷустуҷӯи ашёи хоми муносиб барои қонеъ кардани талабот ба сӯзишворӣ дар ҷаҳонанд. бар асари тӯфони Ида корхонаҳои коркарди нафти амрико баста шуданд. камбуди сӯзишворӣ ба назар мерасад. вазорати энергетикаи ин кишвар барои кӯмак ба тавлидкунандагон аз захираҳои худ кор гирифтааст, аммо ин захираҳо маҳдуданд. корхонаҳои коркарди нафти сангини воқеъ дар соҳили Мексика ба ҷуз аз гирифтани ин навъи нафт аз Русия дигар ҷое надоранд. амрико воридоти худро аллакай ба таври рекордӣ афзоиш додааст ва ният дорад ки боз ҳам бештар харидорӣ намояд. шунавандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар тансиҳату хонобод бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.